муҳтарам сокинони шаҳри Хоруг ва ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, мақомоти ҳифзи ҳуқуқи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар ҳамбастагӣ ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва ҷомеаи шаҳрвандии вилоят пайваста ҷиҳати таъмини волияти қонун, тартиботи ҳуқуқӣ ва таҳқиқи қонуният дар шаҳри Хоруг чораҳои зарурӣ меандешад. Саркардагон ва аъзоёни гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ бошанд, то ҳол бархилофи талаботи қонунгузории амалкунанда бо мақсади халалдор сохтани тартиботи ҷамъиятӣ ва суботу оромии шаҳрвандон даст ба амалҳои ғайриқонунӣ мезананд. чунончи саркардаи гурӯҳи муташаккили ҷиноятии маҳаллаи Хоруги болои шаҳри Хоруг Мамадбоқиров Мамадбоқир бо саркардагони ташкилоти террористӣ экстремистии ҳизби Наҳзати Исломӣ Муҳиддин Кабирӣ ва Шерзамонов Алим мунтазам дар робита буда барои боз дар каламраи вилоят муташанниш гардонидани вазъият кӯшишҳо ба ҳарҷ дода истодаанд. Номбурда 14 май соли ҷорӣ соати 16 бо дастуру супоришҳои Шерзамонов Алим бо мақсади халалдор сохтани амнияти ҷамъиятӣ, монеъ шудан ба фаъолияти мақомоти давлатӣ, тарсонидани аҳолӣ ва таъсиррасонӣ ба мақомоти ҳокимияти давлатӣ барои қабули қарор ба манфиати ашхоси ҷиноятпеша дар маҳаллаи Хоруги боло гирдиҳамои ғайриқонуниро ташкил намуда, дар рафти он сокинони гумроҳро оммавӣ ба амалӣ намудани фаъолияти экстремистиву террористӣ даъват намуд. мувофиқи талаботи қонунгузории ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон дар кирдорҳои Мамадбоқиров Мамадбоқир аломатҳои таркиби ҷиноятӣ дар модда 179 кодекси ҷиноятӣ пешбинишуда мавҷуд аст, ки он барои терроризм, яъне кирдори барои ҷамъият хафнок бо мақсади халалдор сохтани амнияти ҷамъиятӣ, халалдор намудани фаъолияти мақомоти ҳокимияти давлатӣ ва сохторҳои низомӣ, тарсонидани аҳолӣ ва расонидани таъсир ҷиҳати аҷониби мақомоти ҳокимият қабул намудани қарор, инчунин таҳдиди анҷом додани кирдорҳои зикршуда бо ҳамин мақсадҳо ҷавобгарии ҷиноятиро муқаррар менамояд. кодекси ҷиноятӣ барои ҷинояти мазкур ҷазоро дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати аз 5 сол то ҳабси якумра пешбинӣ намудааст. тибқи талаботи моддаи 36 кодекси ҷиноятӣ шахсоне ки дар тазоҳуроти ғайриқонунии ашхоси ҷиноятпеша аз ҷумла Мамадбоқиров Мамадбоқир иштирок карда дар ҷиноятҳои тағйиррезӣ кардааш иштирок мекунанд, ҳамчун шарикони ҷиноят эътироф гардида дар баробари ӯ ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешаванд. ҳангоми нишон додани муқовимат ба кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ нисбати аъзоёни гурӯҳҳои террористӣ ва шахсони ба онҳо мусоидакунанда тибқи қонунгузории амалкунанда чораҳои бетаъхир андешида мешавад. аз ин рӯ аз сокинони шаҳри Хоруг ва ноҳияҳои гирду атрофи он қотиёна талаб карда мешавад ки ба тақдири фарзандон ва наздикони худ бетарафӣ зоҳир накарда, онҳоро аз доираи гурӯҳи террористӣ экстремистии Шерзамонов Алим ва Мамадбоқиров Мамадбоқир инчунин аз иштирок дар амалҳои ғайриқонунии онҳо дур карда дар тарбия ва ояндаи онҳо қарзи инсонии худро иҷро намоянд.